салом бинандагони гиромӣ, шумораи навбатӣ аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумост. тахмин меравад ки инсоният дар тӯли тамоми давраи мавҷудияти худ аз ин беморӣ ранҷ мебурданд, аммо беморӣ танҳо дар соли 1793 замоне ки дар Вюртемберг 13 нафар аз истеъмоли пудинги сиёҳ сироят ёфта 6 нафар фавтиданд расман ба қайд гирифта шуд. ин бемориро ном аст ботулизм. аслан маънои калимаи ботулизм бо забони юнонӣ ҳасиб аст. дар тиб аз ҷумлаи бемориҳои вазнӣ нест ки бо сабаби заҳролудии шадиди сироятӣ аз хӯрок ба вуҷуд меояд. ботулизм дар натиҷаи аз таъсири ботулотоксин осеб ёфтааш мағзи дарозрӯя ва ҳарумағз падид меояд. шояд аз роҳгузарон пурсон шавем ки доир ба ин беморӣ чӣ медонанд. пурра маълумот надорам, лекин шунида будам ки аз зимистон ба мо махтам мекунем, уже аз ҳамон мешавад, баъд аз меваҳо, меваҷот, ин шунидагим, хеле пурра маълумот надорам. Нет. Смотря кто как закрывает. Вақте ки банкаро хато маҳкам мекунӣ, ами касалӣ ба вуҷуд меояд. Не, пока шундам. Якум бор шундасам. Ну, если в тепле стоит, то он портится. Да, там определенную температуру надо соблюдать. Отравиться можно, конечно. Не, и кашала ман ростигам наушнайд. Пеш аз ҳама чӣ хеле ки медонем, аз ҳама чизи муҳим тозагӣ аст. албатта ҳамин тозагиро ки дар куҷое риоя кардем, ҳатман ки зиндаву саломат мемонем. агар риоя накардем, албатта ки ба ҳар хел бемориҳо гирифтор мешавем. Сарчашмаи бемориҳо ин худ ифлосӣ аст. ин буд назарпурсии мо доир ба бемории ботулизм. тафсилоти бештарро дар бораи ин маризӣ аз мутахассисон пурсон мешавем. ботулизм бемории шадиди сироятии хатарнок ба ҳисоб рафта баъди истеъмоли маводҳои хӯрокворие ки аллакай бо ботулотоксин заҳролуд шуданд ба вуҷуд меояд. ботулизм ҳамчун беморӣ аввалин бор баъди истеъмоли маводҳои гӯштӣ аз ҷумла ҳасибҳо ба қайд гирифта шудааст. дар натиҷаи ин аз 13 нафаре ки баъди истеъмоли ҳасибҳо даст заданд, аз 13 нафар 6 нафарашон фавтиданд ки ин нишондоди бениҳоят хатарнок мебошад. аз ин ҷумла дар ҷаҳон баъди чунин ҳодисаҳо бемориҳои ботулизм ба қайд гирифта шуданд ва баҳри талоши ки онҳоро бартараф кунанд кӯшиш карда истоданд. ботулизм алантиазис ё ки ихтииз ҳаме номанд. ин бемории шадиди заҳрсироятӣ буда ботулотоксин хориҷ менамояд ва сохторҳои асаби холинергии асаби мағзи дарозрӯя ва ҳарумағзро таъсир медиҳад. ангезандаи ин беморӣ ботулинум кластридум ботулин мебошад ки 7 нави ин беморӣ вуҷуд дорад. инҳо спора ва айнаэроб мебошанд ки ботулотоксини қотил ҳосил менамоянд. 7 нави ин беморӣ вуҷуд дорад. А, Б, Е, С, Д, Ф, G бисёртар 3 нави ин беморӣ дар мо вохӯрда мешавад. А, Б, Е. мегӯянд ки бисёр вақтҳо аломати аввалини ботулизм хушк шудани даҳон ва хирагии чашм аст. пеши чашмро парда ё туман мегирад. вокуниши бемор ба рӯшноии суст ё умуман нест мешавад. пилки болои чашм овезон гашта одам нофаҳмо ва бобинӣ ҳарф мезананд. нишонаҳои дигари ботулизм кадомҳоянд? давраи ниҳонӣ ё ки инкубатсионии беморӣ аз 2 соат то 8-12 соатро ташкил медиҳад. дар баъзе мавридҳо метавонад то 7-10 рӯзро ташкил диҳад. лекин баъди 2 соат метавонад нишонаҳои аввалини беморӣ ба қайд гирифта шаванд. аз ҷумла метавонад ки қайдкунӣ, дарди сахти сар, метавонад ҳарорати субфебрилӣ. дар бисёр мавридҳо ҳарорат зиёд намешавад, лекин дар баъзе мавридҳо метавонад ҳарорати субфебрилӣ ба қайд гирифта шавад. инчунин ба биноиши одами бемор таъсири худро мерасонад. метавонад ки бемор ҳамчун ғубор пеши чашмаш бигирад. хондан ҳарфҳо ва он матнҳое бошад, агар дар пешаш хонда наметавонад. милкҳои чашмон фурӯ мераванд, милкҳои чашмонро бардошта наметавонад. ғӯзаи чашмонро ба ин тараф он тараф гардонда наметавонад. мимикаи рӯй мегӯянд ё ин ки ҷунбондани мушакҳои рӯй
қариб ки дида намешавад, ҳамчун ба истилоҳи тиббӣ гӯем ҳамчун мимикаи ниқобмонанд дида мешавад, ки ҳамчун ниқоб мимикаи рӯй дида намешавад. Инчунин дар фурӯбарии бемор душворӣ ба вуҷуд меояд, овози бемор мегирад, бемор чӣ гуфта истодааст метавонад ки табиб нашунавад, хиратшавӣ ё тиратшавии овоз дида мешавад. Инчунин дар узвҳои нафаскашӣ мушкилот ба вуҷуд меояд, ки аз ҳама оризаи сахттарини ин беморӣ дар он мебошад, ки ҳамин мушакҳое ки дар нафаскашӣ иштирок мекунанд аз кор мемонанд ва оқибат бемор метавонад аз норасогии нафас, шадиди нафас фавт. дар бемор қайдкунӣ, дилбеҳазурӣ ва дард дар қисми шикам пайдо мешавад ва панос ҳам дида мешавад. хушк шудани даҳон ва тира шудани чашмонро ба вуҷуд меорад. Бисёртар диплопия меган, ду дидани ашёҳо дида мешавад ва аксуламали рӯшноӣ суст мешавад ё ки умуман нест мешавад. ҳаракати ғӯзаи чашм суст шуда ба този чашм овезони милки чашмон оварда мерасонад ва олуси чашмҳоям гӯем мешавад. Бисёртар ин ботулотоксин дар асабҳо ва мушакҳои организм таъсири худро расонда ба фалаҷ оварда мерасонад, ки ин метавонад мимикаи рӯ гум шуда ва шакли ниқобро мегирад. исбот шудааст, ки дар аксари маврид ботулизм аз консерваҳои замбуруғии хонагӣ ба вуҷуд меоянд. Бо вуҷуди ин токсин ботулинум метавонад қариб дар ҳама гуна консерваҳо, дар гӯшти пухта, консерваҳои сабзавот ва моҳӣ пайдо шавад. Дар кадом нави маҳсулоти дигар имкони пайдошавии беморӣ мавҷуд аст? бештар дар маҳсулотҳои полезӣ, аз ҷумла бодиринг, помидор, карам, шалғам, дар маҳсулотҳои гӯшти моҳӣ, аз ҷумла гӯшт, ҳасибҳо ва ҳама зарфҳое ки ба таври герметикӣ метавонад маҳкам карда шавад, дучор шавад. Чунки шароити инкишофи ин чӯбча микроби ботулизм дар шароити анаэробӣ, яъне ки беҳавогӣ, беоксигенӣ инкишоф меёбад. Бинобар ҳамин дар ҷое ки оксиген нест метавонад эҳтимолияти хуруҷи ин беморӣ зиёдтар бошад. Сабаби ин беморӣ тарзи нодурусти истеъмоли маводҳои консервашуда дар мағозаҳо ҳастанд, ки маводҳои консервашудаи замбуруғӣ, хӯрокаворӣ ва гӯшти савдо карда ба фурӯш монда истодаанд, ки ва муҳлати истифодабарии он гузаронда шудааст. Аз ҳамин сабаб баъзе аз беаҳамиятии шаҳрвандон ки нигоҳ накарда ба ин мехаранд ва истеъмол мекунанд, яке аз сабабҳо ҳамин шуда метавонад. Афзоишу инкишофу ангезандаи ин беморӣ ба воситаи ин беморӣ, заҳри ин беморӣ ба организми одам ба воситаи истеъмоли хӯрокҳои маҳсулотҳои сироятёфта ба организм ворид шуда дар зери таъсири меъдаи ферментҳои меъдаи протеолитикӣ пуртаъсир мегарданд ва лобҳои меъдаю рӯда ба хун ҷабида шуда ба таъсирашро бар асабҳои канорӣ ва мушакҳою рагҳои хунгард оварда мерасонад, ки ин ба фалаҷи ҳамин организм оварда мебирад. дар консерваҳо микроб заҳри токсинаҳои ботулиниро ба вуҷуд меорад, ки нисбат ба заҳри мо тақрибан 400 000 маротиба қавӣ аст. ҳангоми истеъмоли маҳсулоти дорои токсини ботулинум, заҳр боиси фалаҷшавии мушакҳо дар тамоми бадани бемор мегардад. муайян шудааст, ки беморӣ дар давоми аз 2 то 24 соат хеле зуд инкишоф меёбад. дар одам дарунравии хайкунӣ ҳарорати баланд мушоҳида мешавад ва меъда дард мекунад. ҳангоми рух додани чунин ҳолат чӣ бояд кард ва ташхиси ботулизм чӣ тавр сурат мегирад? ба мутахассисон муроҷиат мекунем. ташхис дар озмоишгоҳ гузаронда мешавад. аз бемор хуни бемор гирифта мешавад ва он
қайкуние ки дар бемор карда шудааст аз қайкунии бемор ташхисгузорӣ карда мешавад. То омадани духтур дар баъзе адабиётҳо оварда шудааст ки бояд ки бо маҳлулҳои шӯянда бояд ки меъдаи бемор шуста шавад. дар баъзе адабиётҳо инро инкор мекунанд, чунки ба таври ба истлоҳи тиббӣ ба таври ресторанӣ мегӯянд, тарабхонагӣ мегӯянд. бояд ки ин корҳо дигар давом дода нашавад. бояд ки аввал ташхис гузорем ки чӣ гуна кадом шакли беморӣ хуруҷ ёфтааст, бинобар ин ба ёрдами худро расонда метавонем. баъзе адабиётҳо мегӯяд ки маҳлули магний сулфат, маҳлули энтерадез ё ки дигар маҳлулҳо ё ки бикарбонат натрий метавонад истифода кунанд. лекин ба хулосае омаданд ки мутахассисон олимон ки фавран бояд бистарӣ кунонда шавад ва дар ҳолати беморхонагӣ бемор табобати худро идома мебарад. чунки гуфтем ки оризаи калонтарине ки баъди бемории ботулизм ба вуҷуд меояд, ин норасогии шадиди нафас мешавад ки ин бемор бояд ки ба дастгоҳи сунъӣ пайваст карда шавад. ташхиси асосии ин беморӣ мо ба воситаи таҳлилҳои лабораторӣ гузаронида мешавад. ташхиси клиникӣ аст ки мо ба воситаи аломатҳои клиникии ташхис анамнез аз бемор мо шикоятҳо ки сабаби пайдоиши беморӣ чӣ истеъмол кардан аз ҳамин мо ташхис гузошта аз аломатҳои клиникии ташхис мегзаронем ва аломатҳои иловагӣ мегзаронем лабораторие ки дар ин ҳолат мо ба воситаи хун, ба воситаи фазла, ба воситаи партофҳои ҳамон бемор мо таҳлил гузаронда ва ташхисро мегузорем. пас аз бистарӣ шудан аз бемор барои тасдиқи ташхис санҷишҳо гирифта беинтизории натиҷа табобат оғоз мешавад, зеро таъхир хатарнок аст. мақсади асосии табобат шустани заҳр аз рӯдаҳо мебошад. барои ин меъдаро мешӯянд, ба бемор дорои ислоҳовар медиҳанд то гузаришро тавассути рӯда сурат бахшад. барои табобати саривақтӣ бемор боз чӣ лозим аст ва худи табобат чӣ гуна ҷараён мегирад? агар бемор дар ҳудуди шаҳрҳо, дар ҳудуди пойтахт ё ки дар ҳудуди шаҳрҳое ки пешрафта мебошад агар воқеъ бошад, аввалин нишонаҳое ки дучор мешавад бояд ки фавран ба ёрии таъҷилӣ даъват карда шавад ва бистарӣ кунонда шавад. чунки аз рӯи таснифоте ки беморӣ дорад ба чанд гурӯҳ тақсим мешаванд: А, Б, С, Д, Е, Ф, G ва H. чунки баъди ташхисгузорӣ мо метавонем ки усули табобатро ба ин ё он бемор тавсия диҳем. усули аввалини табобат ин зардобаи зидди ботулизмӣ бояд гузаронда шавад ки бояд ки дар соатҳои аввал дақиқ карда шавад ки кадом намуди беморӣ, кадом шакли беморӣ ба ин ё он бемор хуруҷ кардааст. бинобар ҳамин ёрии аввалине ки мо расонда метавонем дарёфти дурусти нишонаҳои беморӣ, анамнези собиқаи беморӣ ва аз бемор мепурсем ки ягон хел хӯрокҳое ки консервадор ба тариқи консерва нигоҳ дошта шудаанд истеъмол карда набошад, аз ҷумла ҳасибҳо, моҳӣ ва дигар маҳсулотҳое ки метавонад ботулизм дар онҳо дучор шуда бошад. аз инҳо пурсида фавран бистарӣ мекунем. аку бисёртар дар мо се нави ин беморӣ гуфтем ки пайдо мешавад, дида мешавад. табобаташ сари вақт дарёфт кардану ва бистарӣ кардан мебошад. мо якум агар ки сари вақт мо бемориро дарёфт кардем бо маҳлули гидрокарбонати натри 5% дар 20 литр об мо меъдаро мешӯем ки мо гуфтем ки ба воситаи лопардаҳои меъда ҳамун ботулотоксин ҷабида шуда ба хун дода мешавад. барое ки ба хун дода нашавад мо сари вақт меъдаро мешӯем ва пешгирӣ мекунем ва бистарӣ мекунем ба беморхонаи сироятии зардобаи зидди бисёрвалентаи зидди ботулинӣ гузаронида маводҳои доруҳои пешобдон ва маводи витаминҳо бисёртар тавсия метиҳем ки бемори мо табобат ёбад. табобат вобаста аст аз ҳолати беморӣ. агар ки сари вақт дарёфт гардем ҳолаташ сабуктар бошад мо то 5-7 рӯзро табобат мекунем. агар ки камтар дертар мо дарёфт кардем то 10 рӯзро метавонем ки мо беморро табобат кунем.
ба ботулизм намудҳои гуногуни ширхӯрон ва паррандагон гирифтор мешаванд. дар шароити табиӣ хуруҷи касалии ботулизм дар байни ҳайвоноти намудҳои алоҳида аз қабили асп, гов, гӯсфанд, намудҳои алоҳидаи паррандагон ва ғайра вомехӯрад. табобат дар беморхона асосан сурат мегирад дар мавриди эҳтиёҷ доштан ба дастгоҳҳои сунъии нафаскашӣ пайваст карда мешавад. зидди антибиотикҳои зидди ботулизм истифода мешавад, аз ҷумла левомицин истифода карда мешавад ва боқимонда аломатҳое ки дар бемор ҳаст аз рӯи аломатӣ симптоматикӣ табобат идома дода мешавад. табобати бемор асосан индивидуалӣ баҳо дода мешавад ва давомёбии бемориам аз ҳар як шахс алоҳида вобаста аст. то чӣ дараҷа токсин экзотоксин ба ин одам таъсир расондааст, бинобар ҳамин умуман аз 10-14 ва зиёда аз ин ташкил медиҳад. дар ҳар намоиш мо ба роҳҳои пешгирии ин ё он беморӣ дахолат мекунем. барои гирифтор нашудан ба ботулизм пеш аз ҳама ба сифати маҳсулот таваҷҷӯҳ кардан зарур аст. оя ҳангоми омода намудани хӯрок, хӯриш ва консерваҳои гуногун қоидаҳои беҳдошт аз ҷониби шаҳрвандон риоя мешавад? пурсиши сари роҳи мо. чанд сол боз тайёр мекунем, медонем барои ҳамун ҳамаша аз рӯи қоидаш ва қоидави тайёр кардан дар кор чанд дақиқа додашудагӣ по рецепту ҷӯшондан тайёр кардан ҳамаша бояд қонунӣ тайёр кунед, эҳтиёт кунед. Пастеризованные, чтобы были элементы. Вроде так мы закрываем. чанд тавсия барои тадбирҳои беҳдошт ҷиҳати гирифтор нашудан ба ботулизм. консерваҳои хонагиро аз даст ё дар бозорҳо нахаридан, сабзавот, мева, бутамева ва занбӯруғҳоро шустан, нигоҳ доштани сабзавот, мева, бутамева ва занбӯруғҳои вайроншудаи қобили қабул нест. ин чанд маслиҳати умумӣ буд. мутахассисон чӣ тавсия медиҳанд? мо гуфтем ки чӯбча микроби ботулизм дар табиат бениҳоят паҳнгашта мебошад. дар хок, дар об, дар маҳсулотҳое ки полезӣ мебошанд, дар маҳсулотҳои гӯштӣ аз ҷумла моҳие ки дар обҳои ширин зиндагӣ мекунанд, маҳсулотҳои гӯштӣ аз ҷумла ҳасибҳо мебошанд. барои истеъмоли чунин маҳсулотҳо бояд ки сарчашмаи ин маҳсулотҳо бояд ки аниқ ва шубҳанок набошанд. бояд ки харидор ё ки истеъмолкунанда бояд бидонад ки аз куҷо маҳсулот истифода мекунад. дуюм, ҳамаи технология ва коркарди консервакуноние ки дар хонаҳо айни замон бисёр бонувоимон истифода мекунанд, бояд ки тамоми коркарди консервакунонӣ дуруст истифода карда шавад. тамоми меваҳо, сабзавотҳо ба миқдори зиёд шуста шаванд. баъд аз он бояд ки ҳамон безараргардонӣ ба тариқи уксус ё ки намак бояд ки ба таври меъёр истифода карда шавад дар ҳар як зарфи истифодашаванда. инчунин баъде ки ба истифода оғоз мекунанд, мумкин ки дар мавриди зимистон ё ки баҳор дигар, пеш аз оне ки кушода шаванд, бояд ки ба ҳолати берунии он зарф нигоҳ кунанд. бояд ки ягон хе вайроншавии маҳсулот дида нашавад. ҳарчанд ки метавонад ботулизм бе ягон аломате ки дар зарф вайрон шуда бошад метавонад таъсирот кунад, метавонад ки дар ҳамин зарф бошад. бинобар ҳамин ин эҳтиёткироро бояд ки сари вақт иҷро кунанд. асосан технологияи тайёркунии консервакунонӣ. инчунин агар шубҳа кунанд ки ин ё он консерва аз ҷои шубҳанок гирифта шудааст, истеъмол накунанд. метавонанд аз он муассисаҳое ки истеҳсолкунандаашон фабрикаҳо ё ки заводҳои ширӣ ё ки дигар чизе ки ҳаст, бояд ки махсус гардонида шуда бошад, бояд ки дорои шаҳодатномаи истеҳсолкунанда бошанд. бинобар ҳамин истеъмоли онҳо тавсия дода мешавад.
роҳҳои пешгирӣ ба тамошобинон гуфтанӣ ҳастам ки агар ки ҳамин маҳсулотҳое ки аз мағозаҳо дастрас мекунанд дуруст истифода баранд, дуруст шуста ва банкаро дуруст бесироят гардонанд ва тарзи дурусти ҳамун банкаро истифода баранд ва як хел занҳо дар ҳамун банка маводи сирко ворид менамояд, як хелаш зиёд ворид менамояд, як хелаш кам ворид менамояд. ҳаминам яке аз сабабҳои ҳамин шуда метавонад ҳамин қоидаҳоро риоя кунад. барои гирифтор нашудан ба ботулизм пеш аз ҳама ба тозагӣ ва қоидаҳои беҳдошти саломатӣ бояд риоя намуд. умуман дар ҳама маврид бояд кӯшиш намоем ки саломатии худро эҳтиёт кунем. шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо ба анҷом мерасад. агар бароятон манфиате бахшидем хеле хушҳолем. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.